тамара туркмантабор аст. ҳар рӯз бо шавқи тамом ба мактаб меояд ва ба бачаҳои тоҷик дарс мегӯяд. Салом бачаҳо! дар ноҳияи дӯстӣ 30,000 туркман зиндагӣ мекунанд, ки дар ҳифозати фарҳанги худ ба қавли мардуми таҳҷоӣ таассуб меварзанд. онҳо аз худ таҳҷоӣ ва такатуркман ном мебаранд. тамара, ки фаротар аз қавмият ва миллат меандешад, мегӯяд таассуби фарҳангии миллаташ монеи хушбахтиаш шудааст. албатта манам як каса хай нағз дида, миллаташ тоҷик буд. падару модарам қатӣ суҳбат кардам, ба ини суҳбатам дар мақали гапаман задам. Мисол гуфтам ягон тоҷик ё узбека ғайри туркман бигирам, мисол шумо розӣ мешавед? Негуфтам. дар ноҳияи дӯстӣ бо туркманҳо, тоҷикҳо ва узбакҳо ба сар мебаранд. мақомот мегӯяд байни узбакҳо ва тоҷикҳо робитаҳои хешудаборӣ бештар барқарор мешаванд, дар қиёс бо туркманҳо, ки шадидан аз оиладорӣ бо миллати ғайр худдорӣ мекунанд. вақте ки вай духтарашро ба дигар миллат медиҳад, мисол ғайри туркмен, ин барои вай як нанг аст. намехоҳад ки духтари вай нисбати ғайри миллати туркман ба дигар кас мақсад дода шавад. худи туркманҳо бар инанд, ки рӯз ба рӯз ин ҳошияҳо васеътар мешаванд ва то ҷое онҳо аз маҳдудиятҳои анъаноти худ берун мераванд. давраи пеш фаҳмондадихӣ байни миллату туркмену тоҷик ӯ дараҷада тараққӣ накарда буд. ҳозир маданиятш баробар хеста истодааст. фаҳмии мардуми моам, мардуми дигарам як дигараша наздик шуда истодад. худайвердӣ халлӣ аз рӯзноманигороneст, ки фарҳанги туркмантаборони тоҷикистонро омӯхтааст. эҳтиёткории ин мардумро аз омехташавӣ бо дигар миллатҳо ба сабабҳои воқеӣ марбут медонад. ин масъалаи ҷиддист. туркманҳои тоҷикистон каманд, тарс доранд, ки аз байн мераванд. бинобар ин аз омезиш бо дигар миллатҳо худдорӣ мекунанд. ба ин васила мехоҳанд ҳуввияти миллияшонро ҳифз кунанд. ин хоси тамоми ақалиятҳои миллӣ аст. тамара ва ошиқи тоҷиктабораш 5 сол барои расидан бо ҳам бо тасаввуроти мавҷуд мубориза бурданд. ӯ ба аҳди худ содиқ монд, аммо ҷавонписар сабр накарда хонадор шуд. ман мехоҳам ки тоҷикам, туркмен, узбек фарқ накунанд. ҳамаи хеши таборӣ байни тоҷику туркман шаванд. тамара 30 сол дорад. тибқи ченакҳои фарҳангии ин маҳал, оила барпо кардани ӯ мушкилтар хоҳад буд. ӯ мехоҳад таъсири русуми бобоӣ дар таъйини тақдир коҳиш ёбад, то инсон дар доираи озодиҳои қонунии худ зиндагӣ кунад.